Ердич Гунилер 26 январи соли 1971 дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. Ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Измир гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи онҷоро низ хатм кардааст. Ва баъди хатми мактаб дар озмуни санъатӣ иштирок мекунаду ва ғолиби озмун мешавад. Баъди ғолиб шуданаш ӯ соли 1993 ба шаҳри Анқара сафар мекунаду ва дар донишгоҳи онҷо дар факултети забон ва таърихи биографӣ дохил мешавад. Ердич Гунилер соли 2007 аввалин маротиба дар силсилафилми Йени Евлӣ бо тахаллуси пайдар нақшофарӣ кардааст. То ин дам зиёда дар 30 нақшҳои театрӣ ҳунарнамоӣ кардааст ва инчунин дар бисёр рекламаву филмҳо ва силсилафилмҳо ҳунарнамоӣ кардааст. Елдич Гунилер 2 маротиба оиладор шудааст. ӯ аз оилаи аввалинаш соҳиби як духтар мебошад ва дуюм маротиба ӯ бо як ҳунарманде бо мисли худаш бо номи Елдӯ Гулкан хонадор мешавад. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое ки Елдич Гунилер нақшофарӣ кардааст. Елдич Гунилер соли 2007 дар силсилафилми Йени Елӯ бо тахаллуси пайдар нақшофарӣ кардааст. аз соли 2010 то соли 2017 ӯ дар силсилафилми Ҷанум бо тахаллуси Сенлӣ нақшоварӣ кардааст ва ҳамон сол боз дар силсилафилми Усталар Аландар Силтанлар бо тахаллуси Осман Газӣ нақшоварӣ кардааст. соли 2013 бошад ӯ дар силсилафилми Бени ону чок севдим бо тахаллуси Фери Авлар нақшофарӣ кардааст ва боз дар силсилафилми Буштилар Ялзалар бо тахаллуси Кенан нақшоварӣ кардааст. аз соли 2013 то соли 2014 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Куртлар ва Дисии Пусӯ яъне Водии Гургондом дар мавсими ҳаштумаш бо тахаллуси Муфеттиш Кенел нақшофарӣ кардааст. соли 2014 бошад ӯ дар силсилафилми Фақат Бузир Бузе бо тахаллуси Пойраз нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2016 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Кертенкеле яъне Ҳидоят бо тахаллуси комиссар Унал нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад ӯ дар силсилафилми Бир Дели Севда бо тахаллуси Ченгиз Гудениз нақшофарӣ кардааст. соли 2019 бошад ӯ дар силсилафилми Чукур бо тахаллуси Эдем Юлмаз нақшофарӣ кардааст. ҷоид Каёғлу ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси Ҷоҳид ки дар филми Водии Гургондом нақшофарӣ кардааст мешиносем. ҷоид Каёғлу 11 октябри соли 1974 дар шаҳри Элазия Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Элазия гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи ва литсеи онҷоро хатм кардааст. ҷоид Каёғлу аз хурдсолӣ ба актёрӣ шавқу ҳавас надошт ва ҳатто дар фикру хаёлашам набуд ки ҳунарманд мешавад. баъди хатми донишгоҳ ҷоид Каёғлу дар терминали байналмилалии фурудгоҳи Ататурк бо ҳайси комиссари полис корро шурӯъ кард. баъди якчанд муддате ба ӯ як пешниҳоде аз тарафи Неджати Шашмаз яъне Полат Алендар омад. ин пешниҳодро дар силсилафилми Куртлар ва Дисии Пусӯ яъне Водии Гургондом буд. ҷоид Каёғлу корашро тарк карда ҳамроҳи Неджати Шашмаз нақшофариро дар силсилафилми Водии Гургондом оғоз намуд.
баробари нақшофариро сар карданаш ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. То ин дам Ҷовид Каёғлу дар ягон силсилафилм нақшофарӣ накарда буд ва аввалин силсилафилми ӯ Водии Гургондом мебошад. Ҷовид Каёғлу баъди нақши офарӣ кардааш дар силсилафилми Водии Гургондом дигар дар ягон силсилафилм нақшофарӣ накардааст. Ҷовид Каёғлу 30 июли соли 2016 бо яке духтарони турк бо номи Севҷан Анган оила барпо мекунад, яъне хонадор мешаванд. Абдулҳай Кенан Чован 22 январи соли 1975 дар шаҳри Элазия, Туркия ба дунё омадааст. Мактаби миёнаро дар ҳамон шаҳр хатм кардааст. Баъд аз хатми мактаб ӯ ба литсеи касбии тиҷоратӣ дохил мешавад ва онҷоро бо муваффақият хатм мекунад. Баъд аз хатми литсей ӯ ҳамчун дастаринидиҳандаи варзишгарон дар бисёр аз ноҳияҳои Анқара кору фаъолият мекунад. Кенан Чобан бисёр чизҳои варзишгаро аз худ кардааст, аз ҷумла баскетбол, футбол ва инчунин текванго. Дар вақтҳои холигиаш ӯ ба варзиш машғул мешавад. ба кино рафтанро дӯст медорад. Аз ҳама зиёд ба ӯ филмҳои ҷангӣ маъқул мебошад, зеро 10 соли ҳаёташро ӯ дар силсилафилми Водии Гургондом гузаронидааст. Кенан Чобан соли 2011 бо Дилек Чобан оила барпо мекунад, аммо баъд аз 1 сол оиладории онҳо аз якдигар ҷудо мешаванд. Соли 2017 бошад, ӯ бо Хелин Назлӣ Чобан оила барпо мекунад. акнун мегузарем ба қисмҳои филмҳо ва силсилафилмҳое ки Кенан Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2003 ӯ дар филми Куртлар ва Дисӣ дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст ва соли 2005 бошад, дар филми Куртлар ва Дисӣ Ирақ дар роли Абдулҳай Чобан нақшофарӣ кардааст. соли 2007 бошад, дар силсилафилми Айрилик дар роли Керем ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2007 бошад, боз дар филми Куртлар ва Дисӣ Террор дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2007 то соли 2016 дар силсилафилми Куртлар ва Дисӣ Пусу дар роли Абдулҳай Чобан нақшофарӣ кардааст ва соли 2010 бошад, дар филми Куртлар ва Дисӣ Фаластин дар роли Абдулҳай Чобан ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2010 боз дар силсилафилми Халил Ибраҳим Сафрешӣ ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 дар силсилафилми Беаз Каран филм дар роли Зулфу ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2015 то соли 2017 дар силсилафилми Эския Дунья Ҳукумаза Олмаз ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2018 бошад, дар филми Балкамак дар роли Аскар ҳунарнамоӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.